Салом алейкум. Алейкум салом. Ёқуб брат чихе. Чо кади бача нестида ягон радаро. Ҳастем как. Ҳами ҳафта бромади як бора се трекати. Мухлисои канали майдони Battle Go. Подписчикои канали мо мухлисои ту боис ёген ина мувофиқи талаби шумо гуфтиам гапо чихеле ки шумо хоҳиш кардем ёгена даъват ки на ида конец ёгена ба қаб кардем даъват не ба қаб кардем даъват кардем як бор дига хуш омадӣ ба майдони ба офиси мо мухлисо бисёри баъд дар комментариҳо хоҳиш мекунанд ки бо ёген суҳбат гузарон бо ёгена батл даъват ки ёгена батл брор ай сабабе ки ай мухлисо да зиёд матра ба фикрам наздиктар мешиносам ам қафа мондумшона нафаҳмидан мехостум ам мухлисота худат одамое ки тра дастгирӣ мекунанд як бор бифаҳмонӣ нисбат фикр ақидат оиди батл Фикр ақидам оиди батл хай чӣ бугум оиди система хай чӣ гуфта намешавам ка гуфта мешавад ки ҳар як кор вақт соати хича дорад хай мешавад батлан ҳастай ниҳанда пешаи батл бо тайёриҳо ҳастай хай мебинем ҳамун ай сусам ай чира бинам ҳара розӣ кунам мақсад ҳозираш да ёген танаффус дай ҳамхе ёген ай пай mp3 ай ма наи трекои навш ҳами ҳафтае ки дар FTG буд ҷои намоёна гирифт бидроем гӯш кунем бачаҳо як бори дига мақсад ҳозираш да ёген дар фикри батл нест канали ёген дроен канали хидма мухлисои кардам бидроем ту боис ёген оригинал подписатсия кунем хайва хатитон мухлисои ма гап нест бародар ина бачаҳако чӣ хеле ки хоҳиш карде чӣ хеле ки талаб карде ёгена ба майдони батл даъват кардем и бача ҳози айпаи mp3 айпаи мухлисоеш ки аи ҳар ҳафта ягон трек ждад мекунанд айпаи ҳамун корай ва асос ма ҳамчун одаме ки ёген ай наздик мешиносам хиёл мекунам ёген барои саҳнаи батл нест ёген саҳнаи реп да зеб дора и фикри шахсии май хай бо ёген бо фикри хича дора наханди хали безеб дигонак хулоса агар мехоҳем ки ёген батл броя силкаи да таги ҳамин видео будагира бидроен подписатсия кунем просмотр кунем короче любой кор кунем дар дурни ҳамун силка ва мо ёгена саҳнаи батл брорем ёген ба наздикии батли кӣ мешава шнапс кати навик mc ту чӣ фикр дорӣ оиди ҳамин батл оиди ҳамин батл фикр дорам ки навик алам дора коша мекунам бояд бубирад батла хулоса овозта да навик метӣ гап нест ба фикри ёген навик идов шнапса мебирад батл мақсад ай сипас касе мебиёя свети мо мурд света киштам касе мебиёя мо ай ҳаму як апрос мекунем ки навик шнапс чӣ мешава раҳмат ёқуб зинда бошӣ саломат бошӣ трекои нава кати мухлисот ждад дорем зинда бошӣ бисёрам раҳмат подписатсия кунам